Падар гуфтанд, хуб, фарзанди азизам, агар роҳи санъатро интихоб кунӣ, танҳо бо ин асбоби мусиқӣ рав, ва агар интихоб накунӣ, хуб, баргард. Албатта, саволи шумо дуруст аст. Ман дар даврони кӯдакиам ба мактаби мусиқӣ мераваму падарам сози мусиқии рубобро аввалинҳо аз ин асбобҳои мусиқӣ аввалинҳо шуда сози мусиқии рубобро ба дастам медиҳанду: писарам, дар мусиқӣ ҳафт нота ҳаст, анамин ҳафт нотае бояд ки ту омӯзӣ. Анамин асбоби мусиқии рубоб якум зина ҳамроҳии сурудани сурудҳои классикӣ. Ва 5 сол хондам дар мактаби мусиқӣ. Пас аз мактаби санъат баъд, хеле ки гуфта гузаштам, бародари ман, мо хешу табор ҳастем, наздик ҷудаям, Камолиддин Ҳамдамов, баъд омадан хонаю: тағо, тамбур гирон метидни? Ба падари шумо гуфтанд? Ба падари ман. Падарам гуфтанд: майлаш, ин нохта метавонадми? Шумо агар тамбур гирон тид, ман ина як устоди азизам Ароҷон Ботуров ҳастанд дар шаҳри Хуҷанд, дасти ҳамон кас меспурам, ҳам месарояд, ҳам менавозад. Баъд падарам як сози мусиқии тамбурро, албатта, хеле гарон аст, харида доданд ва тӯли 2 сол мо машқ кардем, яъне омодагӣ дидем, ва баъд аз 2 сол аллакай бо сози мусиқии тамбур дар озмун ман суруд хондам. Беҳтарин аст. Ва мегуфтед, ана алон асбоби мусиқие ки дар даст доред, дар дасти шумо чанд сола шудааст? Яъне чанд сол инҷониб дар дасти шумо аст? Аввалин сози чанд сола кардаед? Аввалин сози мусиқии тамбур соли 2004 ба дастам афтодааст, ана 14 сол мешавад. Пас кадом оҳанг буд, кадом, бо кадом нота оғоз карда будед? Бовари комил дорам, аз хотир намеравад. Аввалин қадамҳо аз кадом нота буд? Бо тарзи иштибоҳ иҷро карда будед ё беиштибоҳ? Албатта, ҳар як сароянда ҳавас мекунад ба як мусиқӣ, ба як сози мусиқӣ, ва устод ҳамон барномаи озмунро интихоб карданду Қашқарчии Содирхон Ҳофиз, чунки мо аз ватани Содирхон Ҳофиз ҳастем, мо шогирдони Содирхон Ҳофиз ҳастем. Набераҳо, абераҳо гӯем, иштибоҳ. Албатта, рӯҳашон шод бод, устоди азиз. Як сурудашон ҳаст, Қашқарчаи Содирхон Ҳофиз, ана ҳамон сурудро мо дар якҷоягӣ ҳам навозишу ҳам хониш иҷро тайёр карда кардем, иҷро кардем. Пас гӯш мекунем. آه یارم، آه یارم، ای که میپرسی ز من، کان ماه را منزل کجاست. ҳамин суруд буд ки ман аввалин шуда. Аввалин шуда дар озмуни вилоятии Навои ҷовидон ҷои сазовор, ҷои аввалро сазовор гаштам ва ба устодонам то ки ҳастам хизмат мекунам, дуои онҳоро мегирам. Ва инҷо гуфтем, хуб, Сардорбек, аслан бештари лаҳзаҳое мешавад, дил мехоҳад чи садои хуше бишнавем, ва мо ин садои асбоби мусиқие ки имрӯз шумо ҳамроҳи худ доред, гуфтед, 14 сол мешавад ки ҳамроҳи шумо аст, бештар дар кадом жанр ё равиши сурудҳо метавонем гӯш карда бошем? Албатта, чӣ хел ки гуфта гузаштем, санъати волои Миллати тоҷик ин шашмақом аст, ин сурудҳои фалак аст. Чӣ хеле ки дар пойтахтамон рушд кардааст, дар вилояти Суғд низ рушд дорад. Ҳар як жанр ба худ хос як мактаб дорад. Бояд ки он нафароне, ки анамин жанрҳоро гузашта истодаанд, каме бошад ҳам маълумот бояд дошта бошанд. Бояд дошта бошанд, ки устодони мо чӣ хел сароиданду мо чӣ хел сароем, чӣ хел давом диҳем. Фикри ман ҳамин аст, ки боз ба устодон такя куниму анамин санъати миллии худро гум накунем, дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ кунем. Чӣ хеле ки ман дар як сол ду ё се маротиба ба хориҷа сафар мекунам, дар он ҷо ҳам сурудҳои эстрадӣ сароида мешавад, ҳам сурудҳои классикӣ, ҳам сурудҳои шашмақом, ҳам халқӣ аз устодони забардасти тоҷик сароида мешавад. Онҳо дар ҳайрат мемонанд, ки дар Тоҷикистон чунин чунин санъат будааст. Ва ман боз дар Амрико будем соли 2013, дар он ҷо гуфта гузаштам, ки бо ташаббуси пешвои муаззами мо Эмомалӣ Раҳмон танҳо дар Тоҷикистон рӯзи шашмақом қайд карда мешавад. Ва дар ана ҳамон конфронси илмӣ дар ҳайрат монданд, ки чӣ хел мо дорем 12 май дар зодрӯзи як сарояндаи маҳбуби тоҷик Барно Исоқова, бисёр дар рушди санъати миллии тоҷик саҳми худро гузоштанд. Мо ҳаракат мекунем ва аз номи ҷавонон ман ваъда медиҳам, ки мо эҳтиёт мекунем анамин санъати миллии худро. Беҳтарин андеша аст.